салом алейкум тамошобинон созир нағзаин саломати хубай духтарако боз ҳам бозори корвон даем тарафи тило бозор даҳм дарвоза духтаро дасти чап инами якм магазин меша рӯ барои лифт беҳад барои хушрӯ доран аксияҳои фасон доран бисёр аз иҷа ман авор дорум ина боз ҳам аксияҳои навбатӣ курткачаҳои фасони кӯдакона духтарӣ писарона ҳамаша аксия бо кардагана кожинкачаҳои фасон ози ҳамаша якта ба якта то охири наворо тамошо кунен ҳамаша нишон метиҳем нархоша мефаҳмонем суроға бозори корвон тарафи тило бозор даҳм дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ дасти чап якм магазин меша рӯ барои лифт марамат биёен бо пешхитом бинен имконияти омадан надорен рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен дар рав чун шумода доставка мекунанд ин магазина доим мо видео мекунем тамошобино дар ёдтон астай чӣ хел барои хушрӯра тез аксия мекунанд ина бо аксияи навбатишон нигоҳ кунен ина инҷо чӣ намуд куртка кожинка двойка чизе мебинен турецки тозаян баъд бори гуанҷоам доран 140 сомона ира бинен курткачаҳои фасон инҷа калон астай майда астай ҳамаша ҳозир нишон метиҳем як бори дигар такрор мекунем бозори корвон бинои корвон сити гуфтастам бозори корвон тарафи тило бозор духтаро даҳм дарвоза якм ряди магазинҳои шишагӣ мешава дасти чап якм магазин рӯ ба рӯи лифтай духтаро нигоҳ кунед инамино ҳамаш тоза турецки беҳад сифати хуб доранд 140 сомон марамат успед кунен вариантҳои беҳтарин бо нархи дастрас ира бинен ишаишда фасона ишаишда фасон ҳамаша 140 сомонӣ кардаган размеро ҳастай мана иша бинен охи чӣ хел хушрӯчае чӣ размере дар корайтона ба ҳазур пайдо карда метавонен фасонишона бинен ҳам духтарона ҳам писарона беҳтарин нархҳо кати пешниҳод шид ино чанд сумӣ буданд пеш 280 ина диден 280 250 сомоно ҳамаш 140 сомон штагай иҷа бор бисёрай нигоҳ кунен ҳамё ҳамаш ҳамин нархан озин нишон метиҳем то қадри имкон ҳамаша нишон метиҳем духтаро 140 сомон курткачаҳои фасон ва ира бинен иқа хушрӯчаянд мана 140 сомон кадомеша мегирен грандиозный аксия дар ин магазин рафтестай 140 сомонӣ курткаҳои фасони турецкӣ плашовка куртка кожинка ҳама чи аст охе мана инамудоша бинен охе чӣ хел фасончаи размеро ҳаст духтаро ина чӣ размере дар кор бо нависеншона инамино ҳама турки оригиналошай якм сорто мана 140 сомон 280 сомон буд баъзеош ҳозир бошад аксияда 140 сомон 50% аксияш дегай мана бинен анаи курткачаҳоям хушрӯая ҳамиам ина размери бо калонтаракаш ина иноша бинен беҳтарин вариантҳо 140 сомон барои шумо 140 сомон духтаро курткачаҳои фасони туркӣ ва гуанҷӯ аксияи калон рафтеста ина нигоҳ кунен ина миёшам 140 сомон диден 280 сомон буд ҳозир аксияда 140 сомонай ин магазина хитон медонен духтаро фақат ман авор мегирам чӣ хел аксияҳои зур мекунанд ина нигоҳ кунен боз ҳам аксияи навбатишонай ина размери калонам ҳамаша 140 сомон кардаган то синфи 4-5 доре на размер мана марҳамат курткаҳои турецки ҳамаи расветкош ҳамаи размерош бо нархи дастрас 140 сомонӣ омада наметонед нависен хучон даррав доставкатон мекунанд бозори корвон даҳм дарвоза тарафи тило бозор дасти чап якм магазин рӯ барои лифт мешава марҳамат ина беҳтарин вариантҳо ина 140 сомон курткачаҳоро диден ҳамаш турецкианд духтаро 140 сомонӣ кадомеша мегирен ина духтаракиҳои фасон 140 сомоне нархи беҳтарин барои шумо тамошобино интихоба бинен чӣ хел бисёрае ҳамаи ҳамин арзон шид анаи бачагиҳо чанд сумай ана ёям 140 ина ё 250 сума курткаҳоянд ҳозир боша 140 ина успед кунен духтаро омада наметонен бинависен хучон доставкатон мекунанд 140 сомон мана турецки тоза 140 сомон плаш кожинкаҳои фасон нигоҳ кунен духтарако аксия шидай диден 250 сомона 140 сомон шидагай успед кунен
куртка, плаш, кожанка, чизе ки мебинен дар ин нуқтаи савдо 140 сомон. Бовар кунен грандиозная акция. Беҳтарин акция танҳо дар анами нуқтаи савдо. Иҷара фақат мо навор мегирем, медонен ки чӣ аксияҳои зур доранд. Ина марҳамат аксияи навбатишон 140 сомонӣ. Турецки ам, бори гуанҷуан, ҳамаш бо сифатҳои беҳтарин доранд. Марҳамат чӣ хеле гуфтем 250-280 сомонҳора 140 сомонӣ кардагиянд. бозори Корвон бинои бозори Корвон тарафи Тилобозор духтаро даҳм дарвоза якм магазин рӯ ба рӯи лифт мешава. Марҳамат риади магазинҳои шиша гиями дарвозаи даҳм дуромаде, дасти чап даҳм магазин якм магазин биёен. Мана ин намудошам ҳамихела ина миёям 140 сомон. бовар кунен хушругиша як бор бинен ҳам қафасонакан 140 сомонӣ. Иҷада бо курткаҳо ҳастай, кожинкаҳо ҳаст, ҳамаша 140 сомонӣ кардагиянд. омада наметонен бинависен, хичон дара шумода доставка мекунанд. аз аксия қафон намонен духтарако нигоҳ кунен 140 сомон фасонира бинен. охи ҳамаш бори Туркияу бори гуанҷуай 250-280 сомон нарх доштана. ҳозир бошад 140 сомонӣ кардагиянд. нигоҳ кунен ҳамаи цветош ҳастай. марҳамат бозори Корвон даҳм дарвоза тарафи Тилобозор якм магазин рӯ ба рӯи лифт мешавад. яъни магазинҳои шишагӣ дасти чап. ира бинен духтаро ҳамаи ҳамина 140 сомон кардагиянд. успед кунен. омада наметонед бинависен, хичон дарав шумода доставка мекунанд. мана беҳтарин иҷада бо курткаҳо ҳастай. нигоҳ кунед курткаҳошон ҳам хушрӯй, размерош калонакай, ҳам размери калон, ҳам размери майда, ҳамаша меёбен. рақамошон ҳаст дар рӯи экран ва чӣ хеда ётон боша این مگزین فقط هم خیلی رسپرداژهای زور میکنه. فقط برای ترکی را گوانجو را 1 برابر هنگام این رسپرداژ ارزان کرده پیشنهاد میکنه. این مرامت کورتکای فاسون سیزونشون اومده دخترا. مرامت از کفتن بیان این تورецکی و گوانجو با نرخ بهترین 140 سومونی از همین نقطه سودا خریداری کنین. اینا شبینه نوخی چه فاسونن. اینا 140 سومون دخترونه. مانا دیدن هم پسرونه دارن هم دخترونه دارن. مانا تازه ترکی صفاتای بهترین با نرخ دسترس حتما اومده یک بار ای پیش تماشا کنین دخترا. دیدن تازه مالی ترکیه. بیاین با ببینین این سویچم خوشروه عجایبات همشه 140 سومون کردگن. размеру هستای چی размери дар корайتونه بنویسین شونه. و دخترایی را بینن هم خوشروان هر دشم دوایکاین به حد وایکای فاسون 140 سومونی اینمی نمودایم. باری گوانجو باری ترکیه همش باری گوانجو باری ترکیه. نرخای اصلیشون چند بود؟ 250-280 میفروختن. حاضر باشد اکسیا ده 140 سومون شدگی اسپید کنن. خودتون میدونین که این مگزین بهترین اکسیا را فقط برای مشتری‌ها پیشنهاد میکنه. مرامت دیر نکنین. اومده نمیتونن دخترو ایرا دوایکاچه فاسونی هست که هیچی نمیشه ماتریالش. اومده نمیتونن. رقمشون هست بنویسین خودشون داره و دستافکتون میکنن. اینا بازار کاروان دهم دروازه طرف تیلوبازار یکم مگزین رو برای لیفت. منه دهم دروازه که در اومدن دستی چپ دخترو بیاین ریاضی مگزینای شگی اینه خوشروه دخترایی را بینین برو کوشکاتی همین تو چند ساله باشه قفسونای تو 10 ساله размер داره دخترا نگاه کنین برو کوشکاتی انم خیلی کاردیگانچه داره عجایب فاسونک 140 سومونه. منه مرامت بهترین صفت بیاین ای پیش با بینین محقولتون میشوه به حد خوشروی برای زور دارن اینا تست از اکسای کلون دارن خودتون میدونن. اینا باز هم این لوی ویتون رو ببینن خودش تو قایه پالتوچه منای پالتوچه هم خیلی 140 سومون. اینا کسی در کارای بنویسن در دستافکتون کنن. اینا بینن دخترا اینو 500 سومون بدن. حاضر اکسش دای 350 سومون. نگاه کنن همه размерش هستای شوبای اوریجینالایه. دوبلونکای فاسون یک تا میگیری چند سال میپشه کودک شوشتاش تا میپشنن هیچی نمیشه. باری ترکیه اینا مرامت اینجا همش بروش هم گوانجوی هم ترکیه به حد صفاتشون خوبه. از کورتکاش هم هست دیگرش هم تا آخر نوارو تماشا کنین بیننده محقولتون میشه. مرحمت دخترا کورتکای دختری هم هست اینا بچگونای هم هست هم منموچه در انمی مگزین رقم 1 میوبین. بازار کاروان طرف تیلوبازار دهم دروازه دستی چپ ریاضی مگزینای شیشگی دخترا رو برای لیفت میشوه. مرامت اینای کورتکاش هم اوریجینالن فاسونن دختریش هم هست از نشون میتیم ازی با سفید هم هستای
350 сомон. 500 сомон кам намедодан. ҳозир бошад 350 сомон штагай. Успет кинен духтаро. Ай пеш биён як бор бинен да маъқултон меша, марҳамат бинен. 350 сомон курткои оригинал. Чӣ тавре ки диден дар ин нуқтаи савдо мо шумода 140 сомон ҳам нишон додем, лекин иёе ки 500 сомон буд 350 сомон шид. Марҳамат биёен духтаро, ин сафедчам аҷоиб будая гуччи. Марҳамат духтаро, оригинал якм сорт омадан наметонен. Бинависен хичон дарав доставкатон мекунанд. Ҳамаи размерҳоро дорен, на? Барои кӯдако ҳам размерҳои падрасткови доранд, ҳам мисол размерҳои вай доранд майда. Марҳамат инаи моделиш бо дига хеле аҳамиятен. Духтария я ёш? Мана духтаронаш дар розаи қадыш. Мана бинен. аҷоиб хушрӯ. Шахсан ма гирифтагим духтарамда беҳад сифаташ хубай. Ина хинакира мегзарона, на тар мешава. Аҷоибай пушаймон намешавен. Марҳамат метавонен биёен ҳатман ай пеш бо хутон бинен. Сета расветка дора, ҳар се расветкашам фасонай. Нигоҳ кунен. ира бинен духтаро, чӣ тавре гуфтум хутон омада ки натонен бинависен хичон даррав шумода доставка мекунанд. Мана нигоҳ кунен ба анаёша бинен духтаро, аҷоиб фасонай 500 сомон кам намедодан. Ҳозир бошад аксияда ино 350 сомона. Друн шая бор нишон тед мехша бинен духтаро, чихе мехша оригинала, чихе тозай. Мана каседа дар корай ҳатман духтаро бинависен шона доставкатон бикунанд. Беҳтарин курткои фасон бо нархҳои дастрас. Сиёшам астая? На. ира бинен духтаро, чихе фасончаяне. Ҳам сиёҳаш астай, ҳамуна коричневиш астай. Ё мехош снимать меша? Мехои гарданаш снимать меша. Баъд ин дига модел бачагиш будай. Мана иёям ҳама хе нархошон. 350 сомон 500 сима куртко 350 сомон иштаган. Мана плашовкаги оригинал. Марҳамат. Ана бад бо ҳаста и бачагия? Ина ёша бинен духтаро 350 сомони. Ёшам аҷоибот фасонай дарузак будай диден. Размеро ҳаст. Мана 350 сомон. Ай 500 сомон сар карда. Ҳозир ҳамаи ҳаминора 350 сомон кардан. Мана диден чихе расветкачои хушрӯ. Курткои оригинал духтаро бо нархи хуб. Марҳамат. ҳатман биёен.